Toyota Camry солаш 2008. Мошин дубайский будааст. Мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз кафои мошин. Ойнаҳои сиёҳ шиша. Тренировкаш то ки яко? 3 моҳ. Тренировкаш бо 3 моҳ мондагӣ будааст. Ин 4 электропакет, центр замок. Ин коробкаш автомат, Титроник. Инҷа CD плеер дорад, монитор. Пробегаш ҳозир мефаҳмем. Пробегаш 210 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин. Ва ин ҳолати салони кафои мошин чӣ хеле ки дида истодаед. Мотор 2.4, сӯзишвори газ, бензин. Расход чӣ қадар ака? Расход ҳамин шаб омадам 12 литр. Расходаш 12 та сахта мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 75 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 20 660 59 59. Toyota Camry солаш 2007. Мошин американка мебошад. Европейка. Мошин европейка мебошад. Яъне намуди берунаи мошин. Яъне намуд аз кафои мошин. Ин тренировкаш то ки? То моҳи август будааст. Ин ойнаҳои сиёҳ шишаш. Ин 4 электропакет дорад. Коробкаш автомат, Титроник. Ин CD плеер, борт компютер. Пробегаш 228 ҳазор километр. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони кафои мошин. Ин люкам доштааст. Мотор 2.4, сӯзишвори газ, бензин. Газаш Евро 4. Ман чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Мана. Нархи мошин 90 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 37 75 39 92 37 75 30. Toyota Camry солаш 2010. Мошин вагони мебошад, американка. Яъне намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат. CD плеер дорад, бортош компютер. Ҳозир пробегашам мефаҳмем. Пробегаш 181 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ин сиденьяҳои пешаш обогрев мешавад, ҳам лифт. Сиденьяш лифт. Ҳам пушташ кушоем, не? Ин ҳолати салони кафои мошин. Мотор 2.5, сӯзишвори бензин. Расходаш 8-9 литр сахта мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 125 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 700 17 08. Хундай Соната солаш 2010. Мошин вагонӣ мебошад. Корейский. Ин ҳолати балони мошин, ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин хеле ки дида истодед. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, ман ин оиначаҳош регировка мешавад. Ман ин сиденьяш обогрев, коробкаш автомат, титроник, ҳама навороташ ҳаст. CD плеер, борт компютер, климат контрол, мултирол, калиташ ана стоп старт. Ҳозир пробегиша бинем чӣ мефаҳмем мекунем. Чипаш нест. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяш лифт, мана. Сиденьяҳо лифт. Акой або пробегиша ҳам нишон тиҳ. 134 ҳазор. Ин сиденьяҳои қафошон обогрев мекунад. Пробегаш 134 ҳазор километр. Яъне ҳолати салони мошин, мана. Мотор 2, сӯзишворӣ бензин. Расходаш чанд? Расходаш номаълум. Мошин вагонӣ буданда номаълум. Ман ин ҳолати мотори мошин. Чӣ хеле ки дида истодед. Нархи мошин 95 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 34 49 00 92 720 33 06. 2012. Хундай Соната солаш 2012. Ин ҳолати балонаи мошин, яъне намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин дохили салон 4 электропакет, центр замок, ин коробкаш автомат, сиденьяҳои пеш обогрев, CD плеер, борт компютер, климат контрол, мултирел, калиташ стоп старт. Пробегаш 172 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяҳош лифт. Мана чӣ хеле ки дида истодед, сиденьяҳош лифт. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин қафошам сиденьяҳош обогрев. Мотор 2, сӯзишворӣ бензин. Расходаш чӣ қадар? Расходаш 8 сахта мегардад. Ман чӣ хеле ки дида истодем ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 110 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 686 23. Хундай Туксон солаш 2010. Мошин вагонӣ мебошад. Ин чӣ хеле ки дида истодед намуди берунаи мошин. Намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ин центр замок, коробкаш автомат, титроник. Ин сиденьяш гарму хунук, борт компютер, климат контрол, CD плеер, мултирол, калиташ стоп старт. Ҳамтур мебинем пробегаше. Пробегаш 87 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2, сӯзишворӣ бензин. Расходаш 10 та мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Чӣ хеле ки дида истодед мана. Нархи мошин 135 000 сомон боз савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 998 95 55 92 614 08 88.